красный женьшен барои кӯдакон дору нест, бадвитамин аст, биологически активní добавка. иммунитети кӯдаконро баланд мекунад, ҷараёни хунро бошад беҳтар мекунад, хотираи кӯдаконро устувор мегардонад, асаби кӯдаконро ором мекунад. инчунин хосиятҳои антиоксидантӣ дорад, яъне намегузорад ки ҳамон бактерия ва вирусҳо дохили организми кӯдакон гардад, яъне организми кӯдаконро муҳофизат мекунад. барои саломатии ҳар яки фарзандони худ аз ҳамин витамини красный женьшен истифода бурда саломатии кӯдакони худро нигоҳ доред. красный женьшен, Atomy, Корея.